салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳори сон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ноҳияи Рашт дар ноҳия мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. Дар мусобиқа паҳлавонон аз минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон иштирок карданд. Дар марҳилаи муқаддамотии вазни мутлақ варзишгарони маъруф аз қабили Шамшод Абдуллоев, Суҳроб Маҳмадиев, Комроншоҳи Устопириён ва Ҳамроз Раҷабов барои шоҳҷоиза мубориза бурданд. Комроншоҳи Устопириён дар рақобати якум бо Суҳроб Маҳмадиев сабқатро мусовӣ ба анҷом расонид. Ҳамчунин дар сабқати дуюм бо гӯшингири ноҳияи Рӯдакӣ ғалаба ба даст оварда натавонист. барои шоҳҷоиза мошини сабукрави Opel паҳлавонони шинохтаи тоҷик Қандил Саидов аз ноҳияи Рашт бо Муҳаммадшариф Наҷмуддинов аз ноҳияи Файзобод байни ҳам сабқат карданд. баъд аз қувваозмоиҳои шадид дар ин рақобат низ ғолиб муайян нашуд. ҳамчунин барои шоҳҷоизаи дигар мошини Мерседес Бенз гӯшингири мезбон Шамшод Абдуллоев бо Суҳроб Маҳмадиев аз шаҳри Ваҳдат миёни ҳам қувва санҷиданд. дар натиҷа Шамшод Абдуллоев дастболо шуда соҳиби шоҳҷоиза мошини Мерседес Бенз гардид. дар боғи фарҳанги фароғатии ҷавонон бо ҷалби кормандони муассисаҳои мухталифи ҷомеат чорабинии оммаи варзишии машқи пагӯҳирӯзӣ доир гардид. аз ин ҷост ки яке аз қисмҳои муҳимтарин ва ҷудонашавандаи тарзи ҳаёти солим ин машғулиятҳои пайвастаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба ҳисоб меравад. тибқи дастури роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи баргузории машқҳои оммавии варзиши солимгардонӣ ва пагӯҳирӯзӣ бо ҷалби кормандони вазорату идораҳои марбутаи кишвар ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ба машқи пагӯҳирӯзӣ ҷалб мегарданд ки барои ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим ва дар субҳи барвақт ба кас нерӯи дигарро залб мекунад. субҳи 4 апрели соли равон дар машқи пагӯҳирӯзӣ ба ҷуз устодону варзишкорони номии кишвар ба амсоли Мавзуна Чӯриева, Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, Хушқадам Хусравов, Темур Раҳимов, Сабина Тураева, Шоира Зулқайнарова, инчунин кормандони муассисаҳо, идораҳо ва донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҷалб карда шуд. модари солим боша фарзанди солим аст. барои ҳамин дар оянда ман бовар дорам ки сафи ҳам занон ҳам духтарон ҳам ҷавонон зиёдтар мешаванд дар машқи пагӯҳирӯзӣ. Хочу, чтобы все наши любимые таджикистанцы были привлечены, получается, к утренней зарядке. И были всегда здоровыми. Хочу им пожелать крепкого здоровья и много-много любви. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, оммавигардонии он, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари аҳолии мамлакат ба ин соҳа тадбирҳои судманд андешида барои мунтазам инкишоф ёфтани он ва омода кардани варзишгарони муваффақ ва дар баробари ин таъмин намудани солимии ҷомеа бо истифода аз варзиш ҳамаи шароитҳои заруриро фароҳам меорад. зеро варзиш дар тарбияи саломатӣ барои ташаккули қобилияти мустақилонаи машғулияти машқҳои ҷисмонӣ, истифодабарии онҳо ба мақсади тафреҳ, истироҳат ва худтакмилдиҳӣ низ пураҳмият мебошад. ин барои мо ҷавонон, барои мо варзишгарон як рӯҳияи болида мебахшад ки субҳи сафоро мо дар машқи пагӯҳирӯзӣ дар боғе ки диде содат боғи ҷавонон, як боғи яъне бо тамоми таҷҳизоташ муҳайё, шароитҳои муҳайё, мо дар ин ҷо боду ҳавои тоза машқи пагӯҳирӯзӣ мекунем ва машқи пагӯҳирӯзӣ ба мо варзишгарон яъне рӯҳу болида медиҳад ва рӯҳи солим, яъне тани солим гуфтанд ва мо аз ин хеле хурсандем ва ҳар машқи пагӯҳирӯзие ки мегзарад мо иштирок мекунем. бо назардошти ин тарбияи ҷисмонӣ дар ташаккули одатҳои тарзи ҳаёти солим дар байни кӯдакон ва наврасон аҳамияти махсусан муҳимро касб менамояд ва бешак ташкили машқҳои пагӯҳирӯзӣ дар фасли зебои сол рӯҳу илҳоми тозаеро замъ мекунад.
дар ҷамоати деҳоти чилчаи ноҳияи Темурмалик мусобиқаи гӯштин баргузор шуд. дар он беҳтарин гӯштингирон аз минтақаҳои гуногуни мамлакат ширкат варзиданд. дар мусобиқаи мазкур ки дар он беш аз 15 000 тамошобинон ҷамъ омада буданд, дар марҳилаи асосӣ паҳлавонони шинохтаи мамлакат Темур Раҳимов, Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, Сайҷалол Саидов, Хуршед Маҷидов, Фирдавс Насимов ва дигарон рақобатҳои ҷолибу диданӣ нишон доданд. қобили зикр аст ки дар баробари ду шоҳҷоиза мошини сабукрав масъулини чорабинӣ ҷоизаҳои зиёди пулию молӣ таъсис доданд. ҳамин тариқ баъд аз рақобатҳои ҷолиб барои шоҳҷоизаи аввал Сайҷалол Саидов бо Шариф Назириев ба майдон баромаданд. қувваозмоии ин ду паҳлавони шинохта дуру дароз идома карда ниҳоят бо як партофти зебои Сайҷалол Саидов анҷом ёфт. дар рақобати дигар барои бурди шоҳҷоиза Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо Шоҳрух Амирхонов қувва санҷид. дар вохӯрии мазкур баъд аз қарори доварон бартарӣ ба Шакармаҳмад Мирмаҳмадов дода шуд. хотиррасон мекунем ки қабл аз ин Шакармаҳмад бо Хуршед Маҷидов майдондорӣ намуд ва ин вохӯрӣ бо натиҷаи мусовӣ хотима ёфта буд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзом мусобиқа оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ доир гардид. идомаи мавзӯъ дар сюжаи навбатӣ. мусобиқаи гӯштингирӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб дар ҳамбастагӣ бо муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия таҳти сарпарастии толори варзишии Сомон ташкил гардид. дар сабқати гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми Варзоб ба ҷуз паҳлавонони ноҳияи мазкур инчунин беҳтарин гӯштингирон аз манотиқи мухталифи ҷумҳуриямон ширкат варзиданд. дар маросими ифтитоҳи сабқат қайд гардид ки барои фарогирии сокинон ба тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи Варзоб 65 иншооти варзишӣ мавҷуд буда бо таҷҳизоти замонавӣ муҷҳҳаз гардонида шудааст. мақсади асосии чорабинӣ аз нав эҳё бахшидан ба бозиҳои миллии варзишӣ, арҷгузорӣ ва тарбияи насли наврасу ҷавони кишвар дар рӯҳияи танӯмандиву ҷасорат ва далериву садоқатмандӣ ба миллат ва муқаддасоти он маҳсуб ёфт. чорабинии варзишӣ баҳри ҷавонон наврасон гузаронида мешавад ки дар ин чорабинӣ аз тамоми ҷумҳурӣ варзишгарони хуб иштирок менамоянд ва ман боварии комил дорам ки ин чорабинӣ дар сатҳи баланд мегузарад. мусобиқаи гӯштингирӣ аз рӯи вазнҳои 60, 65, 70, 75, 80 килограмм ва вазни мутлақ сурат гирифт ки дар маҷмӯъ 180 варзишгарро ташкил дод. нокуфта намонад ки дар даврони соҳиб истиқлолӣ ба ривоҷ ёфтани гӯштини миллӣ эътибори ҷиддӣ дода шуд. дар ҳамаи ноҳияҳо барои ин намуди варзиш шароит фароҳам оварда шудааст. алалхусус дар ноҳияи мазкур дар арафаи таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон толори варзишии Сомон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки ба наврасону ҷавонон маҳфилҳои гӯштини миллӣ ва ҷудо роҳандозӣ гардид. дар мусобиқаи кушодии ноҳия беш аз 20 дастпарвари толори Сомон дар вазнҳои гуногун нерӯсанҷӣ карда аз касби зинаҳои ифтихорӣ низ бенасиб намонданд. باشم که در وزن 60 کیلوگرم با حریفای خود مغلوباننده در قالب آمدم با خوری فینالی با سید ابرار و شعبان با یعنی با دوست خودم حریف خودم به اون رو مغلوب نده سرزور جایی اول گشتم. тавре ки ба мушоҳида мерасад гӯштини миллӣ дар байни тоҷикон як санъати баланд шинохта шудааст ва ин далел бар он аст ки тараққиёти олии 360 рукни гӯштин мавҷуд буд. ҳатто дар асарҳои шоиру нависандагони тоҷик низ ин бозии варзиш борҳо тараннум ёфтааст. ҳатто олими рус Анатолий Харлампиев дар асари хеш барба ва самбо собит сохтааст ки гӯштини самбо аз решаи гӯштини миллӣ об мехӯрад. дар мусобиқаи бозии ноҳияи Варзоб вазнҳо ба ду гурӯҳ тақсим карда шуданд ки беҳтарин паҳлавон ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ меёфт. кам тарак мушкилӣ дар ҳамин бохӯрии финалӣ бархурд шуд. мо ӯро ба хубӣ гузаштем. ҳамин тариқ дар вазни 60 килограмм қаюмзода Абумуслим ҷои аввалро соҳиб шуд. Шаҳбоз Саид Аброров дар зинаи дуюм, баъдан Афрӯз Мирзошоев қарор гирифт. дар вазни 65 килограмм Ҷамшеди Нуралӣ аввалин шуда шаҳди пирӯзиро чашид. Баҳром Суфиев ва Фирдавс Олимов мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ ҷой гирифтанд. дар вазни 80 килограмм Алиев Хурсандмурод, Нусратуллои Рамз
Шаҳбоз Раҷабов мутаносибан мақомҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. Фирдавс Баротов дар вазни то 80 килограмм аввалин шуда қулаи махсудро фатҳ кард. ҳамин тариқ ба ғолибону ҷоизадорони ҳар вазн аз ҷониби Кумитаи тадорукот медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳамчунин ба як қатор варзишгарони умедбахш сипосномаҳо супурда шуд. дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон байни мардон мусобиқаи волейбол баргузор гардид ки дар даври ниҳоӣ он 4 даста бо ҳам рақобат карданд. Даври минтақавии мусобиқаи волейбол байни мардон дар толори варзишии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ҷараён гирифт ва 4 дастаи беҳтарин барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ дар даври ниҳоӣ бо ҳам сабқат карданд. Барои ишғоли зинаи сеюм дастаи ноҳияи Муъминобод бо дастаи дуюми коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб рақобат карданд. Дар натиҷа дастаи ноҳияи Муъминобод ба гирифтани мақоми сеюм шарафёб шуд. Бозии ниҳоӣ байни дастаҳои ноҳияи Восеъ ва шаҳри Кӯлоб хеле ҷолиб идома ёфт ки беҳтарин волейболбозон дар ҳайати ин дастаҳо ба ҳам оварда шуданд. Чун бозӣ ҷолибу пуршиддат гузашт, танҳо даври панҷум ғолиби ягонаро муайян сохт. ҳамин тавр дастаи Восеъ пирӯз омад. дар шаҳри Душанбе мусобиқаи кушода оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ баргузор шуд. аз натиҷаи хотимаёбии сабқат ҳамкорамон муфассал нақл мекунад. мусобиқаи бози шаҳрӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ доир гашт. ин нахустин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт. дар маросими кушодашавии мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид ки соли гузашта барои федератсия соли бо барор буд. далели ин гуфтаҳо метавонад 13 медали тилло, 10 нишони нуқра ва 9 ҷоизаи биринҷӣ бошад ки варзишгарони ин ришта аз чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ ва гран-приву байналмилалӣ ба даст оварданд. яке аз натиҷаи назаррасро Муҳаммадҷон Хоҷаев дар чемпионати ҷаҳонӣ манзур кардааст ки аз ҷониби федератсия бо камарбанд ва ифтихорнома қадрдонӣ шуд. ҳадаф ва баргузории ин чемпионати мазкур дар он аст ки барои омода сохтани дастаҳои марҳилавии шаҳри Душанбе ва инчунин боз ҳам баландтар бардоштани таҷрибаи варзишгарони вилояти Суғд, вилояти Хатлон ва инчунин дастаҳои шаҳри Душанбе ва омода намудани онҳоро дар дастаҳо баргузор гашта истодааст. мусобиқа дар вазни аз ҳама хурд миёни варзишгарони 5сола боло пуршиддат гузашт. барои муайян кардани ғолиб миёни кӯдакону наврасон 3 дақиқа ва байни ҷавонону бузургсолон то 5 дақиқа вақт ҷудо карда шуд. дар байни хурдсолон Муҳаммадрасул Давлатов қувваозмои хуб нишон дод. албатта ин аввалин ғалаба дар фаъолияти варзишкорияш маҳсуб наёфт. ман ҳамагӣ 8 медал дорам, 5 то аш якум, 3 то аш дуюм. ман боз хурсандам ки ҷои аввал гирифтам. қувваозмои яке аз дастпарвари фаъоли Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Ибодулло Ибодов низ ҷолиб гузашт. ном бурда аллакай дар 13-солагӣ дар таърихи федератсияи мазкур саҳифаи навро кушодааст. албатта ин бо муваффақият ҳунарнамоӣ карданаш дар чемпионати ҷаҳони шаҳри Абу-Даби мебошад ки дар байни 100 давлат унвони чемпионии ҷаҳонро касб кард. Ибодулло баъди сабқати ҷаҳонӣ боз дар мусобиқаҳои мухталифи кишвар аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Душанбе беҳтарин шуд. вай дар мусобиқаи навбатӣ пас аз 2 ғалаба бар финал роҳ ёфта дар даври ҳалкунанда низ ба рақибаш Абдулло Қурбонов пирӯз омад. ба ҳамин тарз дар 7 соли машқварзӣ тавониста то 58 маротиба вориди рақобат шаваду дар 53 мусобиқа унвони чемпиониро касб намояд. ёдовар мешавем ки Ибодулло Ибодов соли 2018 бо мукофот пулии ҷоизаҳои президентӣ қадрдонӣ шудааст. хеле хуб тайёрӣ шудам ки ба бозиҳои осиёӣ ва чемпионати ҷаҳон чемпионати ҷаҳони расмӣ иштирок кунам ва сазори ҷо аввал гардам.
дар мусобиқаи бози шаҳрӣ дастаи шаҳри душанбе нисбат ба дигар намояндаҳо бартарии зиёд дошт. лозим ба ёдоварист ки айни ҳол мактабҳои ҷиу-ҷитсу анқариб дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон фаъолият мекунад. гарчанде маркази он дар шаҳри душанбе ҷойгир бошад, лек фаъолияти он дар шаҳри хуҷанд низ назаррас аст. аз ин ҷост ки қувватсанҷии варзишгарони шаҳри хуҷанд назаррас буд. дар вазни 34 килограмм ҷои аввалро гирифтам. аз ман 13 то медалам аст. 7 то ҷои якум, 3 то ҷои дуюм, 3 то ҷои сеюм. дар мусобиқа алиҷони сайвалӣ, салмон абдуллохонов, амир ҳамза имомов, муҳаммадҷон хоҷаев, акбар маъруфов, равшан сайфуллоев, алиҷон шарипов дар вазнои хеш ғалаба карданд. аз шаҳри кӯлоб ҳастам ва ман дар ин мусобиқаи шаҳрӣ омадам ва ту рақиб доштам ва риворо мағлуб кардам ва ҷои якумро гирифтам ва мехоҳам ки дар дигар мусобиқаҳо ҳамин хел бошам. ногуфта намонад ки нави ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ба барномаи бозиҳои осиёии наврасон 2020 шомил шудааст. акнун дар пеш варзишгарони федератсияро чемпионати осиё, сабқати ҷаҳонӣ, бозиҳои осиёии наврасон ва байналмилаливу минтақавӣ мунтазир аст. умед аст ки сабқати оянда ҳам ба варзишгарони ватанӣ барору комёбиро ба бор хоҳад овард. федератсияи байналмилалии каноэ эълон кард ки мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба каноэ ки дар давраи то 31 май ба нақша гирифта шуда буд бо сабаби авҷ гирифтани хуруҷи вируси корона доир карда намешаванд. дар ин бора аз кумитаи миллии олимпии тоҷикистон иттилоъ доданд. тавре хабар дода мешавад, федератсияи байналмилалии каноэ амалкардҳояшро дар робита ба ҳолати фавқулодаи вобаста ба коронавирус, хусусан барҳам додан ё ба вақти дигар гузарондани мусобиқаҳои интихобӣ ба бозиҳои олимпии Токио 2020 идома медиҳад. кумитаи байналмилалии олимпӣ бо пахши як изҳорот тасдиқ кардааст ки бозиҳои олимпии Токио тибқи нақша 24 июл оғоз мегарданд. мусобиқаи интихобии олимпии ҷаҳонӣ низ 21 ва 24 май дар Дуисбурги Олмон доир намешавад, вале федератсияи байналмилалии каноэ ва кумитаи тадорукот имкони баргузории мусобиқаро дар охири моҳи июн баррасӣ менамоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаъинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.